Тамошобинони гиромӣ, ба шумо як хабари нав мерасонем, ки сохтмони метро соли 2067 ба нею соли 2037 ба охир мерасад. Биёед, аз наздиктар аз рафти сохтмон шинос мешавем. Ассалом. Ассалому алайкум, ман Набиев Далер, директори ЖДММ Тезстрой. Сабаби тезтар сохтани метро дар чист? Гапа росташ, Абду якта худаш расо азоб кашиде, мо кораш тезтар шавад гуфта, ёнаш ба якта ёрдамчӣ гирифтем. Мана бу худтон бинед бу. Абду, тез кор кун. Метро мешад, тоқатам. Абду, кор метро мешад. Абду, Абду, бо ин кор накун. Ман инҷо кор намешад, ман инҷо як кор вақт кор карда. Абду, чоқ кофтамо неку, мо метро, метро кофтамо, Абду. Боварии комил дорам, ки шаҳрвандон бисёрам хурсанд. Бебахшед, бу Абду. Баба, рейс, обед ми? Ҳа, обед зеберам, обед ба. Ман ба карам шӯрбо биёрӣ. Бале, Баҳромҷо, шумо чӣ? Ман ба ду сех шашлик биёред, рейс, ганда монда шудам.